Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони ман, навора то охирша тамошо кунед. Як квартира аст, квартираи фурӯшӣ. Нафароне ки бори авваланд дар канал обуна шавен, нашуд реклама, дар поён рақамҳо муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, Садбарг дӯстон. Ана ҳамин тарафи Садбарг аст, домои Садбарг. Ана ҳамин дом фурӯшӣ аст дӯстон. Кӯчаи Айнӣ, тарафи повороти аэропорт. Светофори болагиш скорӣ мешавад, ин светофори дигареаш тарафи Садбарг дӯстон. Ноҳияи Шоҳмансур, Садбарг, кӯчаи Айнӣ, доми 16 этажка. Хона дар 16-ум ошиёна қарор дорад дӯстон. Ду хонага, се хонага кадагиан, 72 квадрат дӯстон. Тризаҳояш аз бар нигоҳ мекунад. Ранги ана мехел ҳозир нишон медиҳем дӯстон. Анаи барвори нишон медиҳем. Аз бар нигоҳ мекунад тарафи парковка. ҳозир дар омада полни маълумот ча медиҳем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана аз ин бараш омадем, ҷое ки тризаҳояша нишон медиҳем. Ина тарафи парковка, болотар доми дефакто мешавад дӯстон. Ана 16 этаж, тризаи мобайн, қатъи тризаи баргӣ. Ду триза аз ин тараф, ду триза аз тарафи падез мешавад дӯстон. Обши 4 триза дорад. Якта, дуто триза болои боло. ҷои магазин, ду этаж магазин, доми авитсенай, ҷои парковка, ҳама чизаш мақсад муҳайё аст. ҳозир медарем, тамошо мекунем дар онша дӯстон. хоб дӯстон, ана пеши вадвор, пеши хона, айн стадион кадагиан дӯстон, ҷои парковка. На як падез, ду падез дӯстон. Ана ҳамун падез аст. ина дӯстон, парковка, подземка. Ина стадион, ҷои лестница қатъи роҳ ва лифт. торик аст айни ҳол, лифтош часпондагия дӯстон. хоб дӯстон, ана ба 16 ошиёна баромадем. На лифт, тарафи дасти чап роҳи анамин хона мешавад дӯстон, хонаи фурӯшӣ. хоб ростаки дӯстон, ду дар аст. дари хонаи фурӯшӣ аз тарафи дасти чап мешавад. ана ростаки дараш мондагӣ дӯстон, дарашам мечаспонанд, метиҳанд. дараш уҷо овардагӣ мондагиам. хоб як калидори бар, мақсад як калидор аст. аз тарафи дасти чап ҷои душевой мешавад дӯстон, душевои калон. аз тарафи дасти чап бо дигариш даш калидор қатъи мерем дӯстон, ҳоҷатхона мешавад. нигоҳ кунед, ӯзи я бор дигар нишон медиҳам. ина роҳ ба аз берун баромадем, даромадем дӯстон, аз тарафи дасти чап ванна ва ҳоҷатхона. ростаки дӯстон мерем, як хона мешавад, мақсад ҷои кухни ки нигоҳ кунем дӯстон, кухния чӣ хел мефаҳмонем. ҳозир баре ки нишон медиҳем, хонае гуфтем ки дигар кас буд аз ин тараф. кухни аз анамин мобайн, тризаи мобайн хат мебинед, ана хеле маҳкам мешавад, хеле полни маҳкам мешавад. девол мақсад инаисо кухняи шумо мешавад. аз ин тараф то анамин тризара маҳкам мешавад. як триза аз шумо мемонад. неҷа ҷои мақсад турба пурба ҳамаш дора. кухняра ҷои кондитсионер метунед, умивальник аз ин тараф монен. неҷа кухня мешавад дӯстон. яъни ман хеле нишон медиҳем, як ним ҷои шумо кухня. ва рост дастш мерем ба калидор. аз тарафи дасти рост баъд аз кухни як детский комната мешавад дӯстон, мақсад торик аст. детский комната ҳам калонакай. ростаки як зал мешава. зала бинед, турбои отопление ҳамаш буровардагиан. 4 триза гуфтем, дуташ ҳозир нишон медиҳем, ду триза аз ин бар, ду триза аз бари дигар. хоб як хонаи дигар аз ин тараф дӯстон. як хонаи дигар аз ин тараф. ана инҷо нигоҳ кунед чӣ хеле дӯстон. инҷо ҷои балкон аст. метавонед балконро маҳкам кунед, аз ин тараф маҳкам кунед. наву раҳе ки ҳозир ин бар мебинем дӯстон, ҳозир нишон медиҳем раҳ кардагиан, мақсад метавонем ки иҷора бо як
маленький комната кунем майдаҳак барои балкон доштанаш. ҳозир аюсу раҳша нишон метиҳем. ина гуфтем ки дом тарафи парковка нигоҳ мекунад, парковка бари тарафи домои дефакто ӯ бармешавад. ҳозир аюсу нишон метиҳем. инҷоро маҳкам мекунем гуфтем. ҳозир дарша аюсу нишон метиҳем. ин тризаш аз пеши дом дӯстон, аз пеши ду тризаш аз ин бар гуфтем. уна ҷои парковкае ки гуфтем ва стадион ва мактаби калон барожда дӯстон, як литсей аст. ҳозир ҳамин дара нишон метиҳем. дӯстон, инҷа детский комната аст. метавонед ки айнаҷа дар кунед. мақсад ҳамун балконе ки хати дидем, ҳамун балкон хати кушодак мешава, аз ин тараф роҳ мешава. як хона, ду хона ва се хона. ҷои кухня ва ҳоҷатхона, ҳамом, душевой. дари главни дӯстон, дари главни ҳам мечаспонад. хоб, камтарак торик аст дӯстон, ҳам ба навор гирифтем. ҳозир як бор дигар такрор мекунем ки хона дар ҷо қарор дорад. номерои соҳибхонаро мемонем, занг мезанем, маълумоти пурраро ахириш мегирем дӯстон. хонаи фурӯшӣ гуфтем қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, Саадбарг, кӯчаи Айнӣ. доми 16 этажка, домои авитсен аст дӯстон. хона дар 16 ошиёна қарор дорад. се дар хона аст дӯстон. ду хонага аст, квадрат ду хонага аст дӯстон, се хонага кардагианд. мақсад сета перегородка се хонагаш кардагианд. а так ду хонага документални аст дӯстон. 79 квадрат аст. нархи ин хона дӯстон $45,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳои телефон барои тамос 900 911 300. занг мезанед дар ҳамин номер дӯстон, маълумоти пуррара соҳибмулк медиҳад. нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда занг занед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. лайк монед, обуна шавед дӯстон. то дидори оянда.